пулиси македония дар марз бо юнон ба ҳолати омодабош оварда шудааст дар ин кишвар дар посух ба шумори бузурги паноҳҷӯён ва муҳоҷирони дигаре ки мехоҳанд вориди македония шаванд вазъи изтирорӣ эълон кардаанд баъди баста шудани марз аз сӯи пулиси македония ҳазорон нафар шабро дар як минтақа дар марзи байни юнону македония дар наздикии шаҳри гевгелия русд карданд субҳи 21 август пулис барои пароканда кардани издиҳоме ки мехост аз марзи баста убур кунад аз гази ашковар ва норинҷакҳои дудӣ истифода кард македония яке аз кишварҳои асосии транзитӣ барои мардумест ки сурияву афғонистон ва кишварҳои дигарро бо ҳадафи расондани худ ба иттиҳодияи аврупо тарк мекунанд дар шимолу ғарби покистон як автобуси мусофирбар аз роҳи пурлой сарозир шуд дар натиҷа дастикам с0 нафар ҷароҳат бардоштанд این صدمه صبح 21 آگوست در جریان باریشات شدید که شب گذشته آغاز یافته بود رخ داد باریشات باعث آبخیزی ها و خرابی ها در سراسر منطقه شده است مقامات گزارش دادند که بر اثر آب و هوای بد دست کم 5 نفر هلاک و ده ها تن زخمی شدند در پایان ماه ایول شمال و غرب پاکستان با آبخیزی های سنگین روبرو شده بود که راه ها و کوپروک ها و منزل ها را شست